дар шаҳри Исфараи шимоли Тоҷикистон корманди милиса як сокини 61 солаи ҷамоати Ворух Исломбек Аҳмадовро таҳқир ва латукӯб кард. Ҳодиса шоми 11 июн дар нуқтаи тиббӣ назди даромадгоҳи ҷамоати Ворух рух дод. Навори латукӯби сокинон дар сомонаи ахбор нашр шудааст. Сокини 61 солаи маҳаллӣ дар ин бора ба хабарнигорон нақл кард. Бо корманди бозрасии давлати автомобилӣ баҳс кардем. Он вақт бо баъзе сабабҳо корманди шӯъбаи милисаи Ворух Шерзод Пирзода ба назди ман омада бо суханони қабеҳ таҳқир кард. Ман ба ин тоб оварда натавонистам ва ба ӯ низ ҷавоб додам. Пас корманди милиса маро ба пой ва рӯям зарба зад. ҳамсари ман, ки он замон аз чарогоҳ бармегашт, ин манзараро дида кӯшиш кард, ки корманди милисаро ором кунад, аммо ӯ ба қафаси синаи ҳамсарам зарба зад. нақл намуд Исломбек Аҳмадов. навори видеои ғазаби истифодабарандагони бахши тоҷикии шабакаҳои иҷтимоиро ба бор овард. طبق معلومات پیشکی اگر گناه کارمندی میلیسا اثبات گردد جنایتکار از جای کار یعنی تنها از مقامات حفظی حقوق آزاد کرده می شود و خلاص.